алейкум, тамошабинони азиз. Ҳама каса сӯзен хубен, хайни хеб дуртар монум. Саломатиётон сӯзай. Ман дар шаҳри Красноярск да гостиница худам тоқазиқ шудам, гуфтам эфир мекунам. Ва саволу ҷавоб мекунем, суҳбат мекунем, барои чӣ омадам. Эфири гузашта гуфтам Красноярск мерам. Як гала занакон наистиян ки хонаи мо биё, меҳмондорӣ мекунем, мо тура дидан мехоҳем. Ба ҷони дилам мехоҳам хонаи ҳаматон рафтан, лекин мутаассифона билети ма якрӯза, туда обратно. Пага дар минҷа конференсия мешавад. Аз соати 12 то соати 3 соат ма баромад дорам. Ба обратно бо мерам Новосибирск. Салом алейкум. Духтаракое ки тоза пайваст мешавен дар эфири мо, ҳатман лайкои худтона монен, дар канали ютуби ма подписатсия кунед. Чӣ хеле ки ма гуфтам, дастгирии шумо боз ҳам бисёртар барои ма дар кора. Ма бояд шабу рӯз кор кунам ки ояндаи фарзандома бигем ки фикрша кунам. Алейкум салом уже пештар кунам ки намешава хонда. Чӣ ҳол доред напаҷон? Раҳмат. Нава как аэропорт омадам, гостиницадаям. Да гостиницаям. Салом алейкум. Алейкум салом. Так, апаҷон Красноярск ҳама тоҷико именно. Не тоҷико не конференсияи бигем ки Фаберликай. Конференсия омадагим баромад дорам. Ягон копеек ма расход накардам, билет ма хучон гирифтам, пули гостиницарам хучон супоридан, ҳамаш айшоти хучонай. Апаҷон хубен, раҳмати калон. Салом алейкум салом. Хуш омаден ҳама каса ба эфири мо. Апаҷон сӯзен хубен, Сайда. Ассалом сӯзен хубен, Сайдаҷон. Алейкум салом, раҳмат соз. Шумо сӯзен хубен. Салом апаҷон. Алейкум салом. Фарзандо чӣ ҳол доранд? Кӯдако созам, кӯдако қати очаманд. Так, бачаҳом да куҷоянд? Бачаҳом да хонаам. Ман худам да Красноярск да. Салом алейкум апаҷон, худованд нигаҳбонтон боша. Раҳмати калон апай Сайда. Так. Раҳмати калон миннатдорам. Красноярск хунукай ё Новосибирск? Ҳардуш як хел. Ҳардушам як хел. Ҳама ҷо пури барф. Салом. Салом алейкум. Алейкум салом. Монда шудам, дар раҳ монда шудам, не ки хобам набурд, гуфтам камтар эфир мекунам, қатъи подписчико суҳбат мекунам, савол ҷавоб мекунем, баъд иншоаллоҳ ки дам мегирем. Салом алейкум сӯзен хубен, кӯдако сӯзан апа раҳмати калон соз. Алейкум салом. Чанд рӯз местен? Як рӯз. 1 соат будай, дур набудай. Самолёт кати 1 соат дур набудай. Салом алейкум хоҳари азиз Сайдабону сӯзен хубен, саломатӣ сӯзай. Так, саломат бошем болои сари фарзандон. Раҳмати калон. Ман натонистам Фаберлик осон несту, Фаберлик да сабр дар корай. Ман худам тоқаимо. Алейкум салом. Ба номи чӣ? Нафаҳмидам. Хастаен хаста. Салом сӯзен апа, сӯзен раҳмат соз. Шумо чӣ хелен сӯзен хубен? Салом аз Новокузнецк апай Сайда. Алейкум салом. Ҳама каса сӯзен хубен апа охаро. Худованд ҳар куҷое ки ҳастен соқу саломат бошен. Пага барои ма бениҳоят рӯзи муҳимай. Ягон бор 3 соат баромад накардам. 2 соат кардаму 3 соат не. Ё ки кардам чум 3 соат да Новосибирскам баромад кардагӣ будам. Хеле алҳамдулиллаҳ пештар аз забонам буротарак шудагия. Имрӯз бо дарсомон охири ҳафтаи дарсомай онлайни саҳар қати дарсома супоридам. 1-2 дарси дига мондагия. Иншоаллоҳ баъди эфир месупорам. Шабу рӯз кор кардистам. Худованд қувватам бития. Дар ҳаққи ман фақат як ҳафт дуо кунен ки Худованд Сайда касал нашава, қувваташ бития дар болои сари фарзандош. Салом сӯзен Тенҷен Саидахон. Раҳмати калон. Алейкум салом. Аллоҳ ҳамроҳатон бошад. Раҳмати калон.
салоно маҳкам бадохӣ. Занг задам, салоно маҳкам. Панҷум даҳуй мекардиян, пага иншоаллоҳ мерам, баъд пагаи дигаш мегирам. Салом алейкум, шумо созен, манам дар Красноярский край ҳастам. Мошаллоҳ, беҳтарин. беҳад духтаракҳо бисёр навистанд дар WhatsApp ба па хонаи мо биёен, меҳмонӣ биёен, беҳад зиёд навистанд. мутаассифона ман айрӯи корум омадагим. Худо ба шукр. салом алейкум, айноми меҳринигор. алейкум салом. Салом Сайдаҷон, худованд куҷое бошен, сиҳату саломат бошен. Раҳмати калон. Так. апаҷон хайр кун нависен, иншоаллоҳ сабаб мешава, соз мешен. Худо ба шукр созум, хайрам кадестам. салом аз Новосибирск. Аллоҳ муваффақтон кунад дар коротон. Раҳмати калон. Худо умри дароз бинӣ. Раҳмат. салом алейкум, айноми меҳринигор. Идин боршид хондистам. апаҷон мешавад морам равем куҷо? Ҳамаи конференсия ин мобайни директоро ташкил додагиянд. барвақтарак мегуфтен, мегуфтум шона барои шуморам мегем ки устол мегирифтанда, иҷа сари устол ҳамхе зале брон кардагиянд да ҳами гостиница рахадаш ки сари ҳар як устал мақсад одамо ҳамо усталоро барои шона харидагиянд. пештарак мегуфтен, ман мегуфтум шона камтар дер карден. Иншоаллоҳ конференсия хадам дар тобистон дар Тоҷикистон мешавад. Тоҷикистони худмон хушшуви бадай. ё просто мобайни хучон лидерои ҳами Красноярск барое ки пешравӣ кунанд, ҳамихе конференсия ташкил кардагиянд. Так. апаҷон, ман Маҳина. апаҷон, шумо мусалмон чӣ? апаҷон, шумо мусалмон буден? Машаллоҳ навистиян. Худоҷон. салом Сайда, шавҳартон ягон мерос бачаҳотон дамон? Меросаш пуррай. худо ба шукр бачаҳои ман ҳеҷ кам нестанд, фарзандои ман ҳеҷ кам нестанд, хонаву дар ҳаст. фарзандои ман да меҳри падар насиб накард, хонаву дар чӣ дар кор мерос. ҳама чӣ, ҳама намуди шароита доранд фарзандои ман, ҳама намуди шароита барошон муҳайё кардагим. шумо беҳтарин апаҷон, раҳмат. салом, ман шуморо регистратсия кардагим, неким шумо маро регистратсия кардагӣ, нафаҳмидам гаптон чапана омадае. Салом, созен чо карден? Ҳичи нав ай аэропорт омадам. Дар шаҳри Красноярск қарор дорам. Салом алейкум апаҷон. Алейкум салом. раҳмат. апай Сайда, чашмотон чо кард? Монда шудам, камтар дар роҳ монда шудам, самолётмон задержка шуд, 1 соат монда шудем. салом алейкум, ай Иванова ба шумо. Алейкум салом, шумо беҳтаринен, раҳмат. кай Тоҷикистон мерен? Иншоаллоҳ тобистонда. ӯ зане ки хонаи шавҳартона хонаи шуморо вайрон кард то дами марги шавҳартона қатиш буда ки намедонам, ростига ман тамоман алоқа надоштам, намедонам. хай ба фикр мекунӣ, Насян Сайда, всё равно аз рӯи рӯзи гузаштани шутон рангрутон дига хела всё равно фикр мекунӣ, одамизод зиқ мешавад. Ба зиқ намешӣ, зиқ мешӣ. сад накунӣ, ман фикр мекардам ҳама вақт будагиш қуввати дилам буд ки мақсад ман ягон балорам шавам, падаршон ҳастай, хор намешаванд. ака албатта худованди меҳрубон худаша дар болои сари фарзандон нигаҳбон бошавад, зиқ мешавӣ. Так. ман шуморо дӯст медорам. Раҳмати калон, марам шуморо дӯст медорам. Ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. Раҳмат ки бо ман ҳастен, раҳмат ки маро дастгирӣ мекунен. Ай ҳамаи шумо миннатдорам.
зиқ нашена паҷон. Иншоалло кӯшиш кардестам. Салом созен нағзен. Так. Иҷа конференсияи калон нестай. Иҷа лидерони ҳамаи Красноярск ҳамашон ҷамъ шудагиянд, пул партофтагиянд, билети мара туда обратно қати гостиница харидагиянд. Шома биём барои во худам тоқа обучение гузаронам. Ғайр аз ма ҳеҷ ки нест дар иҷа бигем. Ягом лидерони ягом шаҳр нест. Ё танҳо мара бигем ки файрод кардагиянд ки ма барои ё обучение тием. Аку меган ки аз майда сар мешава, аку ин бигем ки қадамҳои аввалини ма дар бизнеси мае ки мара даъват кардестиян айшоти худчон ай ма ваёда обучение метием, ма ваёда роҳи бизнеса меомӯзонам. Дар оянда ма хондестам ози ма диплома бигирим, профессионал ки шавам, баъд ма ай сипас пул кати мерам. Масалан, ҳам мара билет ма мехаранд, ҳам бо пул метианда, барое ки ма ваёда роҳи бизнеса меомӯзонам. Чӣ гунае ки Саидмурод Давлатов обучениёша мехаранд, тренингоша мехаранд, мастер-класстоша мехаранд, мо қадамҳои аввалини худмона дар ҳамин соҳа нав кам гузоштаистем. Фаҳмо? Конференсияи калон несте. Просто бигем ки обучающий конференсия мобайни лидерони Красноярск. Сайдахон чи арча шавад соябони бачаҳотон шавед. Раҳмати калон. Шумо ҳамчун живая мотиватсия барои занҳои вақтона беҳуда сарф накунед. Бале, раҳмати калон. Ба якумаш ман фахр мекунам ки ман занаки тоҷикам. Фахр мекунам ки ай тоҷикистонам. Дар куҷое ки напурсанд, ай куҷои дар ҳамаи баромадам дар саршавиш мегум ки я родилась и выросла в Таджикистане. Это самое главное, ки ман фахр мекунам ки ай тоҷикистонам. Это для меня честь. Барои ҳамиқа кӯшиш кардестем. ба пеш бисёр азоб кашиде насиб кунад. Раҳмати калон. Салом алейкум. Раҳмат. Ҳам фаҳмо саломат бошен. Раҳмат. Салом. баъди гузаштани шавҳартон ба модараш гап задед? Не, модаршон телефон надоранд. ҳамон рӯзи гузаштаншон 30,000 роӣ кардам ба дасти апам, 30,000 рубл бурда да дасти очашон додан. Беҳтарин апаҷон. Раҳмат. 30 сола буд падари кӯдако. 30 сола. 45 сола. бале, дили майҳамаш монд. шумо беҳтарин ҳастед. Раҳмат апаҷон. Дар шаҳри мо ҳастед, дар Красноярск? Бале, ози ма дар Красноярск қарор дорам. Дар гостиница, беҳад гостиницаи хушрӯ, ресторани зебо, рафтум моҳӣ хӯрдум, соки апелсинӣ заказ кардум хӯрдум. Гостиница ба дараҷаш фасон, хушрӯ. Агар бинависен ки нишонтон метим. Беҳад гостиницаи хушрӯ маҳқул шуд. Куртома тайёр кардам мондум барои пагаҳ да ҳамии гостиница да 7 этажаш конференц-зал будай ҳамуҷода баромад дорам. ҳамдардимона қабул кунед. Раҳмат. Худам 32 солаям. 32 сола. Сами главни хутон обои натиен. Видеть ам очень нужны. Бале. Зиқ нашавен. Тақдир ҳами будай. Бале ҳо. Худованд дунёмона обод кунад ки дунё ба ҳар ҳол мегузара. Иқадар мақсад азоб, меҳнат, ҳаракат. ҳамин рӯз ҳама намоз ма вақте ки дар аэропорт будам, бояд ки соатҳои 6 да самолёт мепарид. Да самолёт шиштем ки самолёт вайрон. Обратно фуровардан мона 1 соат дига дар аэропорт шиштем. Намоз хонда шиштам. Фақат намоз хондам. ма ҳар вақте ки дар мин самолёт бишинам, хиёл мекунам ки ба Худованд наздики бад мешавам. Чӣ қадар тасбеҳ мекунам. Тасбеҳ мезанам. Худованд худашак медонад ки куҷо меравад, ки чӣ хел ҷон метиҳад. Худованд ҳамамона. Яке аз секретҳои бойшавӣ ҳамине ки вақте ки одамизод дуо мекунад,
вақте ки дуо мекунӣ, аввал дар ҳаққи дигарон дуо мекунӣ, дар ҳаққи хешу таборо, дар ҳаққи ёру дӯстон, дар ҳаққи кулли муъмину мусулмон дуо мекунӣ. вақте ки худованд бинад ки ту дар ҳаққи ҳама дуо кардесӣ, баъд барои ту давлат, баракат метиҳад. барои ҳам қад кӯшиш кардан. Ман аз рӯзе ки аз ҳамаи ютуб пул кор кардагиям, ҳозир яку кор намекунам, аз рӯзе ки ман дар ютуб пул кор кардагиям, ҳама вақт дар ҳаққи ҳамаи подписчикам дуо мекардам. худованд умршон дароз кун, худованд дар хонашон файзу бараката бирезон. ҳама вақт ягон намози таҳаҷҷуде набуд ки ман дуо накунам. Ман то ҳозира намози таҳаҷҷуд ман мехонам. ҳоли ман то ҳол ягон намози таҳаҷҷуд ман тарк накардам. худованд қувватам бидиҳад, дальшиам бихонам то мурдан. Ман бигем намедонем ки чанд қадар умр мебинам. барои ҳамин қам ҳама вақт одамизод ба дуо сабзай. вақте ки дар ҳаққи як кас ки хубӣ кардӣ, аз худованди меҳрубон бармегардад. дар соли 2025 хеле ки дар эфири гузашта гуфтам, болои худам кор мекунам ки дар ягон ҳолат асабонӣ нашавам. ягон ҳолат, дар ягон сухани ягон кас ман асабонӣ нашавам. барое ки ҳар кас чени ақлиш гап мезанад. Так. пешвоз гирифтан, овардан дар гостиница ҷобаҷо кардан. ягон ҷои иҷара намедонам, на адреси гостиницаша медонам, ҳеҷ чиша намедонам. ҳавлию бузу гӯспандо чӣ шуд? Гӯспандоро фурӯхтанд, ҳавлӣ дар ҷош истодай. шумо бештар кадом салавотҳоро мегӯянд? Субҳаналлоҳа, астағфираллоҳ, аллоҳу акбар, алҳамдулиллоҳ. тамом ами чортара беҳадди бад бисёр мегӯям. Астағфираллоҳа аз ҳамаша беҳадди бад бисёр мегӯям. аз дунё гузаштан ку. Так. қантазан раҳмат. ба худо апаҷон дӯстон медорум, мефурам қатитон кор кунам, шавҳарам намемона кор кунам қатитон. иҷозати шавҳар муҳимай. ма кадомира ки кора нафаҳмонам мегӯям ки зиндагии оила дар якум ҷое. аввал ай шавҳаротон пурсе, намондак накуне. ҷое ки зиндагия ягон фаберлик намегирад. И бигем ки ягонтат фаромӯш накунед. ҷое ки пулай, молай, корай, давлатай, ҷое ки оилай ягонтай, и ҷоша намегирад. сами главни ба иҷозати шавҳаротон намемонад, значит мадам намефора кор кунам, дар хона бишинам. ки да намефора ки дар хона бишина, шавҳараш биёра, бихӯра, бишина. мада мефора, сабабе ки мақсад ҳаёти ма ки хенест. ман худам ҳам падару ҳам модарам барои фарзандон ма бояд кор кунам. ва ҳастанд баъзе оилаҳое ки камбизоатам проблема доранд. ҳеҷ ка айк хирсандиша кор намедрояд. ё ки 100 боям боши пул дар корай. ҳама роҳуш ҳаст. ҳама намуди занҳо ҳаст. алҳамдулиллоҳ дар командаи ман агар 3-4 блогер боша, дигар ҳамаш занҳои итоатбардори шавҳар, хонашин, рӯи вайро ҳеҷ ка дидагӣ нест. тариқи телефон онлайн кор мекунанд. айодаи кор буромадагиянд хирсанд. ҳамин як собун, як порошок, як шампун, ё ки не як шампун биё, ҳеҷ вақт шавҳар намегӯяд ки ира бигибар дар мусор партон. хирсанд мешавад. аз рӯзе ки занҳои мо пул кор мекунанд, зиндагишон боз ҳам ширинтар шудагия. барое ки дигар шуошона пул намеган. ай ҳама чизи муҳима. як бор пул мегӣ, 2 бор пул мегӣ, баъд дар ҷони ҳамон мардака мезанӣ, баъд зиндагӣ ба ҷангу ҷанҷол, ба клети миёя мерасад. худо ба шукр, алҳамдулиллоҳ, бениҳоят занҳои тоҷикӣ муваффақ зиёд шудагиянд. хов мерен, баъд мехезен, таҳаҷҷуд мехонен. бале, соати 2 шав, 1 шав, дина соати 2:30 шав хондум. ҳар хел. рост якташ ман шумо беҳтарин наставникен. раҳмат, ман зан ҳастам. Так. ягон кас дар эфири мо кӯдак нест. ҳама занакҳои баақланд. ҳеҷ ки дар ақл нишон додан дар кор нестай, насиҳатам дар кор нестай. ман кори худма гап задестам. так, гап надорум. пешравӣ ба занҳои тоҷик мехоҳам. раҳмат.
Так, худоҷон хушбахтӣ зани дунё шавен. Омин. Раҳмат. Ассалому алайкум Саидаҷон, созен хубен? Раҳмат. Так. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Созен соғ саломат расиден. Аллоҳ баракатон тиҳад. Ман ҳам як зан соҳиби 3 духтарча. Ҳазор раҳмати калон. Салом Саидаиҷон. Рухшонаҷон алайкум салом. Апаҷон, саволамда ҷавоб надоден. Чӣ кор кунем, ки ютуб пул тиҳад? Ютуб аз Россия дига пул наметиҳад. Россия монетизатсияи Россия маҳкамай. ютуб ай Тоҷикистон ҳуй ки наметиҳад пул, ай Германия, ай Узбекистон, фақат ай Тоҷикистон наметиҳад. Ой, бале, хуб буд, бад буд, падар буд. Вой ба бепадари қинай. Бале. Ҳамин рӯз аз саҳар то бегаҳа видеоҳои 3 сол пешинатро тамошо кардам. Хидмат намегӯянд, фақат видеоҳои пешинама тамошо мекунам. Беҳад бисёр тамошо мекунам. Салом ва дуруди Аллоҳ ба шумо. Аллоҳ нигаҳбон тамошо. Раҳмати калон апаҷон, шумо қатъи хуштомадтон зиндагӣ накардагиям. Соле ки якум бор мара хонашон бурд, ман 2 бача доштум. 2 моҳ истодем мо дар хонаи очаш. Ай соатҳои 2 шав мехестам, ҳавлиёра мерафтам, 2 каравот доштан, мешакидам, тоза мекардам. Соати 7 саҳарида ҳам манту, ҳам самбусаи ман тайёр буд. Ҳамаи кора мекардам. Беҳад очашда маҳқул будам. 17 линча симент шӯридагим, дар ҳавлишон ҷубор кардагим, ҳавз кардагим. Ай ана ҳамун симент ман ақлам намегирад, шлопка кати симент шӯридагӣ то ҳозира почаҳом кафидагӣ эҳсос намешавад. 1000 кремшон мекунем, чизе мекунем, намекунем, хе почаҳом кафидагӣ соз мешавад. Як рӯз ду рӯз боҳ ба ҳамон аҳволи пешинаш бармегардад. Ҳамин симент беҳад сахти бад мезадай. Дар куҷои Красноярск намедонам, дар як гостиницашон. Я хочу быть на вашей конференции. Это не конференция, это просто встреча между лидерами Красноярска. Бале да Тагочин буд. Австрия ба Саида беҳтарин модар ҳаст. Раҳмати калон. Салом алейкум апай Саидаҷон, ҳамдардии худро баён менамоям. Раҳмати калон. Манам ҳамин шаби гузашта видеоҳои 3 сол пешинатро тамошо кардам. Так, салом Саидаҷон. Нишонтиём, як намедонам куҷоша нишонтиём, намефаҳмам ман. Гостиница. Вот. На ҳам этажа ҳечиро намебини айҷа. Трезорш маҳкамаи ҳуй намешавад. Инам хали гостиница. Ман куртама тайёр кардам, куртаи сиёҳа пага мепӯшам. Тамом як куртаву як туфли овардагим, тамом дига ҳеч наовардагим, пага уже абрат намера. Так. Саидаҷон, худованд соқу саломат баргардӣ ба пеши фарзандакот. Ба вақти хуш биёӣ ин дафъа. Омин. Раҳмат. Удачивам. Раҳмат. ҳози ҳама видеои пешинаро тамошо мекунанд. хушбахт шавен. Раҳмат. Салом апа. Сад шукр. Дар ягон чиз камбудӣ надорум, мефорам кор кунам, шавҳарам намемонад. Баъди ҳамин кор, вақте ки кор мекунӣ дар ҳамин фаберлик, зиқитам намефаҳмӣ. Я соғ дилит хирсандай. Баъд ҷангу ҷанҷол дар зиндагӣ кам мешавад. Гуноҳам бигем кам мешавад, барое ки вақте ки одамизод кор мекардай, дига ҳарчи да чақа намешида, ҳарчи да аҳамиятам наметиҳӣ. ҳашт ба ҳамун кори худат бандай. Бисёр занҳо аллакай ширинии зиндагишона баъди ҳамин кор дидан. Пештар дар телефонашон чақа, ана ту дер омадӣ, ана чӣ гап шуд, чӣ кор шуд. Ҳози ҳама кор қатъибан ҳеч ки да кордор нест.
Так, апаҷон аҳамият натиҳен. Хоҳаро ба шумо ҳавас дорум. Салом, дар куҷо конференсия мегузаронед? Дар Красноярск, дар Тоҷикистон. Иншоалло дар тобистон конференсияи хидма мегузаронам. Так, хушомадӣ ба шаҳри мо Красноярск. Саломат бошен, раҳмат. Апаи Саида, дилам барот беҳад сӯхт. Худованд нигаҳбонат бошад. Раҳмати калон миннатдорам. Так, Саида Муҳаммада ки китобхонира ёд дод? Худам ёдаш додам. Ҳамдардӣ баён мекунем. Раҳмат. Салом, Саидаҷон, ми все. Так. Знаем, вы были очень хорошей женой, мамой. Дай Бог вам здоровья. Спасибо, апаҷон. Ҳазор раҳмати калон. Спасибо огромное. Екатеринбург намебиён, апаҷон? Екатеринбург намедонам. Салом алейкум. Алейкум салом. Вам спасибо. Апаҷон, ҳамдардимона баён мекунем. Раҳмат. Кӯдакотон кати киян? Кати очам. Худоҷон сабри ҷамилтон насиб куна, апаҷон. Раҳмат, беҳтарин зан. Раҳмат. Салом алейкум. Алейкум салом. Салом, Саида. Ман мехоҳам колодец кушоям, лекин намедонам чӣ халӣ кунам. Шумо метонед? Омада сайчон ҳастай дар телеграмам бинависен, шумо дароӣ мекунам. Сайчон дар телеграмам ҳастай. хоҳар шумо аз куҷои Тоҷикистонен? Аз Ҳисор. Апа Саида, ман духтартона дӯст медорам. Раҳмат. Когда вы приедете к нам в садовод, увидимся, иншаллах. Пока не знаю, но у нас скоро школа развития. Мы уже купили на это билет. В месяц май. В май месяц у нас школа развития в Москве. Мы на 3 дня там. Ман мухлиси шумо. хонаи охия мегуфте ки ба миҷаҳои сунъӣ намозу рӯза мумкин боша. Охи ё ҳама вақт нестан ки охи дам конференсия мекунам мегирим шона. Зиндагӣ ҳамияй баъзе ҳами одамое ки анати миҷамондӣ, анати қошота сиёҳ кадӣ, сафед кадӣ, анати помада кадӣ, намоз хондан мумкин нестай. Шумо фикр мекунед ки мо дар вақти намозхонӣ руомона намешӯем? Ҳамаша қонуну қоидааш катӣ мекунем. Баъд косметикара мекунем. Ман гуфтам ку ман зебогира дӯст медорам. Ин чиз мана ҳеҷ га маҳрумам карда наметавонад. Ман мехоҳам хама ухаживат кунам, нигоҳ кунам, косметолог равам, салон красоти равам. Ҳамин чиз кати ман зиққии дил ман мебарорам. Ҳамин чиз кати ман хама рӯҳбаланд мекунам. Ҳамин чиз кати ман хама бақувват мекунам. Худованд як азда бахт додай, як азда ҳамин чиза додай. Ман наметавонам хама ҷом ҷазир бистам. Ман мехоҳам худам худма нигоҳ кунам. Достаточно ман бигем 29 сол хизмат кардам. То 29 солаги ман. Ака ки пул кор кардестам, ай пули худам ҳамаи шароита барои худам муҳайё кардестам. Алҳамдулиллоҳ 5 вақт намоз ман мехонам. Қуръон ман мехонам. ҳамаш дар ҷошай. Хайру садақаи ман канор надора мекунам. Лекин интернетӣ не. Он касоеро ки ман мешиносам медонам, ҳаваёра мекунам. Анатоми ҷамондӣ намози дуруст нест, анати қош часпондии намози дуруст нест. ҳар як каса гурӯш ҷудо. Худованд ҳамамона намози рӯзаҳомона қабул куна. Як зане буде ки бероҳа дар раҳ мегузара, як пишака ов метия. Айрӯи ки ҳам пишака ов метия, ҷош биҳишт мешавад. Так, я тоже крашусь и намаз читаю. Это все сами отвечают за себя. Бале. ҳар як аз барои гуноҳи худаш ҷавоб метия. Ба худо баъди ҳами Дубай рафтан ку ақлронӣ, фикрронӣ ма дигар шид. Дар Дубай тамоман одами бада намебинӣ, намеёвӣ. Инами кадомеша бинӣ механда дар хизматай. Дастшда пешбар. Кадомера ки бинӣ чеҳраи хандон қатӣ як хандидан, як сухани хуб худаш суннатай. Мо ҳами як амр гуноҳи ҳамдигармона меёвем, бояд як гапи сахт гӯем. Ина ту намоз мехонӣ, бигзорон ина ту намоз мехонӣ. Намоз хондан, парҳезкории мусалмон танҳо дар намоз хондан нест. Чӣ хеле ки мегӯянд ку дар Рамазон танҳо ай хӯрдан мо парҳез намекунем.
ай сухани бад, ай дили як каса ранҷондан, ай як гапи сахт гуфтан. Ҳар як каса гурӯш ҷудоиш маҳал дар гури ман шумо намедроянд. Так, чӣ кор доранд дар косметикаи шумо? Бай ман дӯст медорам косметика кардана, уход кардана, лак ягон бор накардам. Не ки ман маникюр мерам, нохунома тоза мекунам. Дӯст медорам ки хидмат ухаживат кунам. бале, сухани хубам садақа ҳай. Вақте ки ҳамин рӯз як амри маъруф гӯш кардам, мега шаб буд як амри маъруф гӯш кардам. Мега ки вақте ки дар чеҳраи падару модар ба ханда нигоҳ мекунӣ, ай ида савоби калон дар дунё набуда. Як дуюмаш вақте ки мега каъбара меқапӣ, буса мекунӣ, ай ида савоби калон набуда. Сеюмаш Қуръона кушодану хондан, ай ида савоби калон набуда. Так, миҷа, сирма, қалам ҳамаш дар Қуръон омадагиай ки занҳо хучона хушрӯ кунанд, зеб битиянд. Мақсад ман миҷа мемонам дар конференсия, бо мегирамаш. И як амр дар ман намемонад ку иам як зеби зиннати занҳо барои худчон. Видеоҳои ман барои занако ҳай. Ман барои занако гав мезанам, қатъи занако кор мекунам. баъзе занҳои мардҳои дар WhatsApp менависанд, ман мехоҳам зани ман қатъи ту кор кунам. Ман мегӯям ман нағз намедонам, як мардак мобайни занак будроя, зан табгӯ худаш бинависад, таом чор намекунам. Тамоман миллион роҳ қатъи мая санҷидагиян. Ҳамин мардака автоматически заблокировать. 3000 одам дар WhatsApp ма заблокироватай. чанд ракат? 12 ракат. Иногда 12 ракат намози таҳаҷҷуд мехонам. Иногда 10 ракат, иногда 2 ракат, иногда 4 ракат. Ҳар хел. раҳмат. ман шаҳри мо Красноярск. Ман зан ҳастам. шуморо зарулё мебинам, ҳавас мекунад. худованд шуморо соҳиби мошини орзуҳотон кунад. маладес апаҷон, гапотон ҳақай. раҳмат, миннатдорам. хуш омаден ба шаҳри мо Красноярск. ман зан ҳастам. раҳмати калон. монда шудам, монда бефара шудам. соат 11:20 гузашт. Якта кофе кунам, кади шумо гап зада. Якта кофе кунам. Сумкаи Фаберлик тамошо бино. чихе хушруваки мошоалло ҳай. Ай ҳама сумкаи дӯст медоштам. дар даруни сумкаам ҳами ҳай. Як шкаф сумка дорам. баъд инаи чалама заказ карда будам 1 моҳ пеш. дина гирифтамаш. пад заказ кардам дар ҷои тиллофурӯшӣ. дина гирифтамаш. чихелай. чиқадр дӯст медорам чизои необычный, хидмат ухаживат кунам. И чаларам дина гирифтам. ойликом гузашта буд, дар Дубай будам. ойликом гузашт. Ман ҳар як боре ки ойликом мегузара, обязательно барои худам ягон чӣ мегирам. ҳозир ман якта об биёрам. Так. не эфир мавли тамом намекунам. худам тоқа зиқ мешам.
нестле кофе мекунам кати шумо чахчах ката мешинам. دوتا شکر میاندازم خلاصه. حاجی به فکرم نرخی چاله را پرسیده 100,000 ده زکازش کردم. کافه سیاه بودای دمیجا نکیم وای بودای سخوی ملکو بودای انداختم. так رحمت چند ساله 32 ساله. سلام علیکم سایده جان. علیکم سلام. так الهی نم همراه فرزندات ساز باشی رحمت. ماشاءالله. سلام علیکم. علیکم سلام. نسیم تا کنن در روزای نقص بشین رحمت. در کجاین؟ در کراسنویارسک. با کجا میرین؟ با پگاه خانه میرم بعد 22 ینور ده قزاقستان با میرم. رنگ تو میلیونر میفورم شوم. در واتساپم بنویس راهی پول کار کنی نشان میتیم تا انشالله میلیونر میشوی. قند بزن رحمت. آخه مرا کجای فیرت کن همونجا میرم. من همه شهر رو رفته نمیتونم. 100,000 سوم اپا جان. 100,000 روبل. شما چه خیلی ماشین رانیه یاد گرفتین؟ در تاجیکستان خواندم کو. تاجیکستان ده خواندم من. جا وای فای داشته. یه هم خیلی کافه بار که میفرم که بگیرم در خونم. کافه بار که بگیرم برای در خونه. پروام تاجیکی بود. آمدم در اینجا با ارسیش کردم. ارسی گرفتم. برای ارسی گرفتن اثر تا بگه دختری گذاشتم. 2 نمود وای گذاشتم. پسیخولوگ. به حدی بعد عذابم دادن. پسیخولوگ یه بار غلطاندن من دیم بارا گذاشتم. همین گذاشتم باشتم گریه کردم. با برامدم که ماشین من اویکواتر اسکواتر بردایش. با بشه گریه. نیمه در گستینیڅه ایم در آفیس نیستم. الماتی میرم. قزاقستان الماتی. نصیبتان کنه نویسین رحمتی کلان. ها تا چند آدم باور نمیکنند گپای سخت گو میزن. انا میجه موندی، انا پماده کدی، انا قشات سیاه کدی. وقتی قیمت بهایی که خداوند داده که شما زندگیتون پیش برین در سخنهای بهوده میگذرونن سایده در اینجا پیشروی کدیسته. آخه چا کدایتونه که بنویسین سایده شما دم یاردم کنه یک جویا کار کنیم، یک جویا میلیونر شویم، یک جویا سفر کنیم، یک جویا بخریم بگردیم، یک جویا حج بریم، یک جویا
конференсияҳо бурем, якҷоя Тоҷикистон бурем, Дубай бурем, ҳама каса якҷоя бурем. Ай номер зангш бизанем. овоз нест? Кам кам часпидест эфир. Мустафо занг зад, ба фикрам барои ҳамиқа овоз нест. Не, нарафтам. Что, Мустафо? Мама, А? а можно в компьютере полазить? Нет, уже довольно поздно. Давайте спать. Выключите все телефоны, послушайте бабушки, идите спать. Давай. Выключите все свет. Ну еще 10 минут. Нет, я сказала, не трогайте, пожалуйста. Там мои домашние задания, не трогайте мой рабочий компьютер. Идите давай. Мустафо дар хона амад дар Красноярск. Пока, бачам. салом алейкум, алейкум салом. Саида Сусен хубен мазан ҳастам. Алейкум салом, салом алейкум, алейкум салом. Қати очам, кудако қати очаман. Не, шумо айма заказ накунен. Илтимос барои чала дар ватсапам нанависен. Да любой ҷои ҳамии вай бирен. Ана ҷои тилофурӯшӣ заказ кунен, заказтона мегиран. Ина айми эфирм скриншот кунен. Любой ҷои тилофурӯшӣ бирен, ҳами расма нишон тиен. Размерои дастона мегиран, заказтона қабул мекунан. Салом алейкум, алейкум салом. Раҳмати калон, миннатдорам ай ҳамаи шумо. Саида, так, апа шумо кам-кам ба лаҳҷаи хуҷандӣ гап мезанед. Омӯхта шудем. Духтаракҳои команда ҳар хел миллатан, омӯхта шудем. Раҳмати калон. Бале, аки пайғамбармон буда пиштиш гап мезадан. Ҳоли мо кем қабандаҳои пури гуноҳ. Апа ман праваи таҷикӣ дорум, барои праваи российскӣ меган экзамен спорӣ. Барои шахсоне ки соли 2024 праваошона гирифтан ва ё дохил намешаванд то 2023 ба фикрам кадоме ки права гирифтагиай ҳози закон буромад куда Тоҷикистон то 1 апрел шумо метавонед бепул праватона арзӣ кунед. Бепул. Ман пул кати карданӣ будам ки бо ин қонун буромад дига бепул кадамша. Конечно, платник гузаштам духтароша. Чанд грамм? 11 граммай. Так. шумо нағзен раҳмат апа шумо барои шахсон видеоҳое ки паҳн шудаанд ки фаберлик пулаш ҳаром. Ина барвақт ҷавобша додагӣ будем. Салом, салом. Чӣ хел шавҳар намекунен? Раҳмат. Саидаҷон манам. Раҳмат. Худо апаҷон. Эфири ма танҳо барои занакое. Дар куҷое ки ҳами мардакҳои занак феъланд ба дар эфири занако медроянд. Кадоме ки дар эфири мо мардакен пакинут кунен. Агар ки бесен шумо ай занак ягон камоӣ надорен. Шумоам баробари ҳами занако. Кадометон дар ҳами гапи ма таъсирбахш боша буроен. Таъсирбахш набоша хай шумо занак бошен ман чӣ кор кунам? Салом алейкум. нағз расиден. Раҳмат. Так. Дуюмша нишон тиём. Ина дуюмш. Ранги я бабочка ҳай.
Так, бале занҳое ҳастанд, ки аккаунтҳошон мардакия, лекин баъзе гапҳоро хондестам, маълума ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Саидаҷон, ҳамдардии моram қабул кун. Инҳо ҳама вақт сарбаланд бошен. Раҳмати калон апаҷон, миннатдорум. Салом алайкум, салом. Номи каналтон Модари хушбахт аст. Чӣ хеле нафаҳмидам. Беҳтарин инсонен. Раҳмат Саидаҷон, ба пеш раҳмат. Апаҷон, ба пеш раҳмат. Апаҷон, мана чӣ ба ҷавоб наметиҳен? Надидам смс-туна. хеле дӯстон медорем апаҷон, ҳамеша чунин зебо бошед. Раҳмати калон Зара, миннатдорум. Салом алайкум, салом. хӯроки дӯст медоштам чист? Ош қуртов. Красноярск даъват шидагиам, пагаҳ баромад дорум, бигем обучения дорум, дар инҷа 3 соат баромад дорум. Ба бегаҳа бо обратна хона мерам. Салом алейкум, шумо созен? Раҳмати калон, алейкум салом. Дар куҷои Красноярске? Намедонам дар куҷошо. Салом алейкум Саида, алейкум салом. Так, апа Дубай чӣ хел буд? Дубай беҳад шаҳри хушрӯ, шаҳри исломӣ. Таърихи бигем ки шейхора гап задан, таърихи Дубая гап задан. Дубай шаҳри обӣ, шаҳре ки ҳама ҷош овай сангша, ай дигар давлатҳо мехаранд, иморатҳои баланд баланд месозанд. Дар ӯ ҷамъи барое ки одамо ҳами пулошона бираванд расход кунанд, тамоми кора кардагиянд. Тамоми кора кардагиянд. Дар як вертолёт 19 минут шиштани мо $1000 буд. 100,000 додум. Қати кӯдакон 19 минут аммо болои Дубайда. Ҳамун Дубая дар 19 минут ба вертолёт гаштем. Нигоҳ кунед, ки дар 19 минут мо ҳамун гирди Дубая гаштем. Чӣ хел шаҳри майдак, лекин беҳад турист бисёрай, беҳад амихе одамо. Ма бигем, яки 1 миллион бурдум, ҳамихе расход кардам, омадам. Ин қадар одамо чун чансми расход мекунанд, меоянд. алейкум салом. раҳмати калон Гулрухсор. Навистиянд, ки Саида, ман дар компанияи шумо даромадам, ҳечи фоида надидам. Барое ки шумо дар компания будроену фоида бинед, шумо бояд роҳи бизнеса ёд гиред. Кадоме ки шумо регистратсия мекунад, вазифадорай наставники ки шумо дар роҳи бизнеса омӯзонад. аввали қадамҳои шумо дар компания ай чӣ сар мезанад? Бо личный кабинет шинос шудан, бо маҳсулоти компания шинос шудан, чизҳои лозимаи худро харидорӣ кардан, бо маҳсулот аз наздик шинос шудан. Дар бораи преимуществои компания, маркетинг план, стартовая программа, фоидаҳои 50 балла, 100 балла, ҳамаи ҳамин наставники шумо дар вазифа дорад, ҳамашда обучение гузаронад. Чӣ гуна тариқи сомонаи интернет, чӣ гуна бо сайтҳо чӣ кор кардана, шумо да бояд наставниктон омӯзонад. Агар ки шумо ба гуфтаи наставниктон кунед, чизе ки наставниктон мегӯяд гӯш кунед, кор кунед, шумо фоида мебинед. шумо дрояна бисёр занҳое ҳаст, ки медроянд, 2-3 бор харид мекунанд, ба мегӯянд, ки мо ягон фоида набидем. Ба як харид кардани шумо фоида намебинед. Дафъа бирлик мо кор мекунем. Кор осон нест, сабра талаб мекунад, меҳната талаб мекунад. Шабу рӯз ман дар связи ман кор мекунам тариқи телефон. Дар дасти ман 3 телефон ба 3 телефон ман кор мекунам. 3 телефон қатъи ман кор мекунам.
кадом ями командаи ма да ҳами Фаберлик да якум ҷой. Барои чӣ одамо барои чун мара интихоб мекунанд? Барои ки ман ҳамироҳа метонам. Чӣ гунае ки пеши дузандаи номи клиент зиёдае, пеши тортпази номи клиент зиёдае. Именно торти ҳавая мехоҳанд ки бихӯранд. Именно киртаи ҳамун дузандара мехоҳанд. Ай ҳамун кирта будузонанд, пӯшонаандшона. Ҳамин корда ман ҳамин хеле муваффақ шудагим. Ҳамин роҳи бизнеса ёд гирифтагим ва ба одамо ҳамин хеле меомӯзонам ки дар муҳлатҳои кӯтоҳ пулдор мешаванд, пул кор мекунанд. Занҳое ки сабру тоқат надоранд, як бор дубор харид мекунанд, намекунанд кор ва ё пул кор намекунанд. То кор накунӣ, то ҷон накунӣ, ҷоно накунӣ, то кор накунӣ, пул кор намекунӣ. Саидаҷон, худованд нигаҳбонтон боша. Раҳмати калон. Мошоллоту беҳтарин хоҳари Раҳмат. Пешравитон чӣ хела? Пешравим айрӯи миллион. Алҳамдулилло, дар тӯли 3 сол 50 миллион кор кардам. Ойликам 1,5 миллион. Ҳар 20 рӯз пас 1,5 миллиони ойлик мегирам. худо ҳамин қаметия давлата. Як зане ки дар даруни хона мешина. Мардакое ки инай магазин доранд, миллион ами мардакое ки мешиносам ки магазин доранд. бовар кунед, шумо фикр накунед ки мардако магазин доранд ва ё пул доранд. Дар куҷои я магазин дорад вай ай 10-15 миллион зиёд қарз дорад. Он борои магазиношон ҳама қарзай, ӯ аренда. ӯ тае ки о магазин дора, вай пулдорай, туда суда. Не, и гап дурӯғай. Ҳама ино магазиношон қарзай. Я амр ай чанд банки ди ай ҳама пули осон кор карданд, роҳи осон ҳамаш дар Фаберликай. Мутаассифона ҳамин қа мегем кам занҳое ки мода бовар мекунанд. Худо ба шукр ҳози зиёданд. Ҳамун занҳое ки бовар намекунанд, ҳар як сония, вақт, соати қиматбаҳои худшона айдаст додистиянд. Просто айдаст додистиянд. ҳози ҳаст занҳое ки Саида, ман 3 сол пеш тора дидам ки ба Фаберлик даъват кардӣ. Чӣ ба ман ҳамон вақт надоромадам кор мегӯям. Зиндагӣ сар ба по бигем ҳамаш рискай. Ой ман метарсам, ҳеҷ кор намекунай, бепулай кор доромадан, тариқи телефон. Кор кунӣ маладес, пул кор мекунӣ, кор накунӣ барои худат мерай, тара Фаберлик намекова ки ту чуа кор накардӣ. Қаҳри ҷугӣ, зарари ҷугӣ мегӯянд. Кадоме ки кор намекунад ба зарари зиёни худшай. Номером дар главни эфир мондагиай. Гулдухтарони тоҷик. Салом алейкум, салом. беҳтарин, рост мегӯед апаҷон. Дар ватсаптон навиштам, ҷавоб надоден. Рухсора якта вай рӯй кунен, аломати савол. ҳози эфира ҷамъбаст мекунам. бо смс-ода ҷавоб метиҳам. Як аломати саволам рӯй кунен. Кадомида ки ҷавоб надодам, як аломати савол рӯй кунен. Дар самолёт будам, мумкин надидам. Так, апай Саида, шумо рост мегӯед. Биёен кор кунед. Бале. Ман зан ҳастам, не ки телефони кӯдакома ман беҳад дӯстат медорам. Раҳмати калон. Салом Саида, шумо бисёр ба ман маъқул. Тарзи гапзанитон ҳам хушрӯ, дӯстон медорам. Раҳмати калон. Зулайхо навистиянд ки хушд наметиҳад ҷавоб битӣ. Не, и фикри шумо ҳай. Баъзе занҳо менависанд ки ту камбағалора назарат намегирад, ҷавоб битӣ. Ман намедонам шумо киен, камбағален, боен, пулдорен, нодорен, намедонам. Ҳамин кадомера бинам, а як лав ҷавоб метиҳам. Баъзе смсҳое мешаванд ки намебинамшон. бо дар эфирҳо мегӯм, дар видеоҳо мегӯм ки як аломати савол рӯй кунед, ман шуморо ҷавоб метиҳам. Ба баъзе одамоиш ки мақсад аму характершон тезай, ана тура назарат намегирад, ана ту мара писанд накардӣ, ана ту ихелӣ, ана ту ухелӣ. Ба як гала ҳақорати дигара Саидара ҳақоратшаб мекунанд. Ки ман тамоман бигем ки дар ин бора ҷавоб наметиҳам. Дар ҳақорат ягон кас ҷавоб наметиҳам. Раҳмати калон мегӯм барои суханотон. Худованд амуқа ақл додай, дига ман чӣ бигӯм охӣ? Ман як гапи дига бигӯм, ман ҳеҷ камоӣ надорам. Баъди кас мешинем худмона ҳамдигармона гунаҳгор када. Салом Саидаҷон, шумо дурустед? Раҳмат. Салом алейкум. Шаби ҳаматон бахайр боша. Раҳмат.
салом аз номи Фаберлик. Алейкум салом. бале бале. Саида дилу софа, худоҷон мета шуморо дасти хайр дода, худоҷон нигаҳбонтон боша. Маҳина ҳазор раҳмати калон барои суханатон. Апай Саида, шумо дар Россия мебошен? Баъд чӣ хел магазинои корвона реклама мекунен? Ҳо, реклама мекунам. Дина ай Дубай якта реклама гирифтам. Мекунам магазинои сатр, киртафурӯшиам хелиёра реклама мекунам. Корвон ин ҳамаш тариқи телефонай ку, шарт нестай ма корвон бирам. Видеоатон нароӣ кунем, рекламатон мекунам. бале, пеш Фаберлик блогерӣ мекардам. Апаҷон дӯстон медорам, раҳмати калон. Худованд падари фарзандотонро раҳмату мағфират кунад. Омин, омин ё раб. Так. навистиян ки шута кишти. Ман шума кишта бошам, иқа одаморо ки мекиша охе. ман дар Новосибирск апаҷон мехоҳам бо шумо гап занам. мутаассифона ман телефонӣ гап намезанам, номерома танҳо барои кор мондагиам. ҳамдардимона қабул кунед. Раҳмат. Салом алейкум. Салом. Салом алейкум хоҳарҷон. шумо созен, кӯдаконтон созанд, худованд соз бошен. мо мефахрем ки ин хелзани боақл дорем. Раҳмати калон. Миннатдорам Саидаҷон. Илоҳо боз ҳам Аллоҳ аид зиёд давлати Сулаймон ва қувваи Сулаймон алайҳиссалом насиб кунад. Раҳмати калон. Цвиток Рая навистагӣ. Раҳмат. худо ба шукр ҳазорон бор беҳисоб. Омин. ай куҷои ҳисорем навистиян? Ай район. Мошоаллоҳ. Реклама чанд сумай? Дар ватсапам бинависен, нархҳои рекламама менависам. Так. аҳамият наметиҳам ман. Амиқа гапҳои сахта мегӯянд, ҳеҷ намегӯм. Ба худо меспорам. Худованду хеле ки нишон метиҳад, даст ман ҳеҷ намебиёя. Чалама 100 000 рубл. Салом алейкум апаҷон. Алейкум салом. Кай Красноярск мебиён? Ҳози да Красноярск, ҳози да гостиницаи Красноярск қарор дорам. Салом алейкум салом. дар як рӯз чанд каса регистратсия мекунед? 15 кас, 20 кас, ҳар хела. бо силкаи самостоятельни мондагим дар як рӯз 5-6 кас хича регистратсия мекунам. худо ба шукр, ризқ ҳаст, давлат ҳаст, ҳама чиз ҳаст. болои ин ма кор кардистам. Салом алейкум аз Қазоқистон. Алейкум салом. Салом хоҳар. Алейкум салом. манам аз Ҳисор. беҳтарин. комментариҳо тамом шид. хайна ҳама комментариҳоро хон. кӯдако қатитона не қатиҳо чамай. Так, салом апай хушрум, апай беҳтаринам, созен хубен, раҳмати калон. пага иншоаллоҳ мерам Новосибирск обратно. дар ҳамиҷа эфирмона ҷамъбаст мекунам. апау харо ҳазор раҳмати калон ки бо мо будед. миннатдорам аз ҳамаи шумо. худованд ҳар куҷое ки ҳастанд нигаҳбонтон бошанд. фахри занҳои тоҷик. раҳмати калон. манам Ҳисор дар Москва зиндагӣ мекунам. мошоаллоҳ. ассалому алейкум. Салом. Салом алейкум. Салом. Салом алейкум. шумо дар кадом шаҳрен? шаҳри ҳози Красноярск. худам дар Новосибирск зиндагӣ мекунам. салом аз Душанбе. шумо гражданин Россияен? ҳо, соли 2021 гирифтагиам паспорт ман. соли 2021. гап нест хоҳарҷон. раҳмат. фотимаро айтани ма муча кунен. майли. дар шумо соат чанда? 23:47 шав. та хобои раҳмонӣ. раҳмати калон барои шуморам. апа дар Новосибирск дар тарафҳои чи? Марксен? Не. Октябрьский район. зинда бошед апаҷон. раҳмат. салом. дар ислом агар шавҳар гузашт 4 моҳу 10 рӯз бояд аз хона
چی نبرویی خیر شما جدا شدگی بودین. خاکین سوال وقتی که شوهر میگذشته ای خونه باید 4 ماه و 10 روز نمی برومده و در حالتی که مقصد فرزندوری او 4 ماه 10 روز فرزندوی تره کی میخرانه در کجای قرآن میگه بومدگی که من حیرانم. سلام سازین خوبین چی حال دارین؟ علیکم سلام رحمتی کلان ناز شما چی خلین سازین خوبین همه کسا برای کار شما در کسب کارتون رحمتی کلان علیکم سلام هزار رحمت پد پیچکا همه شما را دوست میدارم ای همه تان می ندارم خداوند هر کجای هستین با دولتتون کنه فیض برکتی خچه خداوند در خانه شما ارزانی کنه. ما در شهری غریب و غریب شدم بگیم خداوند دوی مرا به درگاهش قبول کنه در این ماهی بزرگی رجب. خداوند همه ما و شما را نگهبان باشه فرزندامون برای راست هدایت کنه فرزندامون خدمتگاری در راه اسلام کنه انا بی فرزندا را صاحب فرزند کنه ترمبدگی را آزاد کنه بیماری را شفای کامل بیتیه. شما را هم در حق ما دعاگو شوین شما را هم دعا کنین هر وقتی که نماز میخونین مرا فراموش نکنین در حق ما دعاهای خیر کنین. خداوند بگین سیده را به قوت کنه سلامت کنه در کسب و کارش فیض برکت الهیش بریزونه. خداوند همه تونه در پناه اسمتش نگهبان باشه یگام لحظه از نگاه چشم شما را دور نکنه. آمین. خیر اپا و خیرای مهربانی من.